нома аз як бародари исломӣ аз шаҳри Москов навиштааст ки фоҳиша аз модар таваллуд намешавад. Фоҳишаро мо мардҳо ихтироъ мекунем. духтари ғариберо ки дидем аз ғарибиаш сӯистифода карда ба иззаташ хиёнат мекунем ва исмашро мегузорем фоҳиша. духтари ғарибе ки эҳтиёҷ ба як луқма нон аст, бо ваъдаҳои ширин ва ё издивоҷ фиребаш медиҳем, баъд аз истифода бурдан телефонҳои худро кушта ғайб мезанем, баъд исмашро мегузорем фоҳиша. ин марг ба чунин бад ин ҷавонмард. агар мо ҳамон духтари ғарибро кӯмак кунем, ӯ фоҳиша нахоҳад шуд. агар ҳамон духтари ғарибе ки эҳтиёҷ ба як луқма нон аст, ақаллан закот бидиҳем ва ё лоақал қудрат ва тавоноии дуюм зан никоҳ карда гиремаш, ӯ фоҳиша нахоҳад шуд. агар мо модару хоҳар, зану духтарҳои худро мадди назар дошта бошем, ҳеҷ як хонуми мусалмоне фоҳиша нахоҳад шуд. ва хеле агарҳои дигар, лекин як нукта бас аст, агар шуъур аст. аҷаб номаи нанговарӣ. ҳақ ба ҷониби нависанда. Аллоҳумма салли ала